Салом алейкум. 2 сентябр 2020 дар ноҳияи Рӯдакӣ ҷамоати шаҳраки Сомониён омадаем. Ин хонаи фурӯшӣ будааст ака. Ин ака хонада медуроем, ин хона ҳавлия медуроем. Ин 4 сотух замин дорад. Заминиш оши як сотух шида ва хона 3 сотух замина истифода бурда. Ина дури хона дур омадем, ҳавлия иҷа. Ина ҳавлии хона се этажа, ина подвал шида омадасем. Заминиш ин замина о ҳаста о ина о да проблем нест, проблем нест, свет ҳам проблем нест, свет аст полный. Ина ина подвалда дур омадасем, подвалша шумодан нишон бутем. Канализация шарта? Ҳамаш ҳаст. Канализация шумо ҳамаш ҳаст? Бале, канализация ҳаст. Ина канализация дошта. Ина фоидавия. Марказия. Тагда центральный дарё тараф мебарад. Очистная канализация, ина подвал. Ина подвал. Инҷа 30 тонн об агар. Это кухня. Ишда ина подвалиш. Инҷа подвал, чизи захираи зимистона. Зимистона мемонӣ, аҳа. Банка, банка либои чӣ мондан захира. Ина хеле чизо мемонӣ. Чизои даркорӣ боша. Аҳа. Вайш. Подвалша. Ина подвалша. Подвалш общий 200 квадрата. Исиш кухня, исиш кухня. Хона кухни дорад, подвал. Ина коридор медроем, дасти рост медроем, ҳуҷатхона. Ина ҳуҷатхона шармитош. Коридори ҳамаш. Ин исиш душавои кабина. Ина термикс дорад. Ога, мес, ях, ина, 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 трезуш, сос, фойдая. Исиш, дурем, ина, исиш. Гостини. Гостини. Женской гостини. Женской гостини. Хона ҳамаш мебинем дисплей. Мебинем дисплей ҳамаш. Ҳамаш ягон чиз. Ина мебинем ҳамаш хона дисплей. Ина хона. Шароитош хуб аст. Лестница меброи ака. Лестница меброи. Дуюм этаж да. Ина дуюм этаж. Ина якумиш меҳмонхона. Кондиционер дора. Трезор панорама мегин, чӣ хеле мегин? Ина ҳамаш парда. Пластикия ҳама панорама. Дуним даста 220 дар 320. 220 320 на ваш. Трезаш камониш. Ина трезаш пластикия. Ойнош. Сифати олӣ кадаги ина потолокуш. Боло утепление кардаги бо чӣ хати пенопласт. Болошам 3 метр. Иҷадам бо вайс, душаво. Ина нав соз кадаги, паштоли ремонт буд шудага? Не, я. Ҳама термикс шундаги, ҳамаш овуш ҳаста. Дӯша? Овардаги ҷои об аста. Фақат термикс мондан дар бора о подключать кардан дар кори тамом. Ини хона детский барои кӯдакона. Ина хонаи кӯдакона, да? Хонаи кӯдакона. Дасти рост медурем, дасти чап медурем. Ина хона. И чанд аст? 4 ба 3. 4 ба 3, ҳа? Ҳама мебинем деске, ҳа? Панорамаи хона, трезорш. Инаҳа. Ой тараф балкон. Ҷаш балкона. Ин тараф борт ра. Раҳа. Дута зина лестница дора. Ай беруна меброи. Дуюм этаж айси меброи? Сеюм этажа? Чорум этаж. Чорум меша? Чорум меша. Чорум этаж айҷа меброем. Безетсамшо бародарам. Подписаться лайк жидан фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешниҳоди моста. Ин хонара инаҳа. Ин хона оди хони бутшидаги нест, а? Зали калон. Ҳамаш утеплить кардаги, а? Мансардиша. Бушка мондаги, 200 литра, 500 литра. Барои ҳамон меравад. 500 литра бушка дора. Мансардиштайда бири чердак болуш. Ина. Масҷид се ду хона пас масҷиди Эшони Авлиё хона 70 метр пас масҷиди Эшони Авлиё. Ина масҷид. Инҷа ва лави канал хариб аст. О ҳаста о. Ина ҳави. Ина ай сеюм этаж, чорум этаж, подвалшам ай чорум этаж. Ина тамом тамом. Ҳам қайқкор буда. Ина ҳамаш қой дора. 100,000 сомона ин хона. Онли дастрошно фурӯхта мешавад. Фавран. Фурӯхта мешавад, срочно фурӯхта мешавад. Срочно фурӯхта пул зарур аст, барои ҳамон фурӯхта мешавад. Арзонтар кардастем хонара. Бо ягон хона фурӯхта шид, дар каналмон менависем хона фурӯхта шуд, гуфта менависа мемонем. Бо ҳеч кас безота намекунад якам хона. Хони хона абисовка ғиш хати шиндагим, ғишти пухта. Ина, хони хонаро абисовка ғиш хати шиндагим хонара. Абисовка ғиш хати шиндаги хонара. Иштош абисовка ғиш хати шиндаги.